салом бинандаҳои гиромӣ, барномаи иттилооти ахбор аст аз телевизиони Тоҷикистон. Таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. омодагиҳо ба интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. дар комиссияи марказии интихобот ва райпурсии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаласаи комиссия баргузор гардид. беҳсозӣ вазъи ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ. аз 1 сентябри соли 2020 андозаи музди маош, нафақа ва стипендия зиёд мегардад. беҳсозии вазъи роҳу нақлиёт дар мадди назар. роҳҳои маҳаллӣ дар ноҳияи қубодиён таъмиру навсозӣ карда мешаванд. раҳи деҳаи бошқалаву собитободро 6 километрша асфалтпӯш кардани ҳастанд. даври аввали озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар ноҳияи шаҳри нав ҷамъбаст шуд. имрӯз аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 10 қонун ба имзо расонида шуд. қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муқовимат ба коррупсия, дар бораи сайёҳӣ, дар бораи фаъолияти баҳодиҳӣ, оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи фаъолияти бонкӣ, оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизматрасониҳои пардохтӣ ва низоми пардохтӣ аз ҷумлаи онҳо мебошанд. қонунҳои номбурда барои пешгирии амалҳои коррупсионӣ, рушди сайёҳӣ, соҳибкорӣ, фаъолияти бонкӣ, баланд бардоштани сатҳи хизматрасониҳои пардохтӣ ва дар маҷмӯъ барои пешрафти минбаъдаи кишвар ва беҳдошти зиндагии мардум равона шуданд. имрӯз таҳти раёсати раиси комиссияи марказии интихобот ва райпурсии ҷумҳурии Тоҷикистон Бахтиёр Худоёрзода ҷаласаи комиссия баргузор гардид. барои иҷрои қарори якҷояи Маҷлиси миллӣ ва Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон аз 6 августи соли равон ки тибқи он интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон 11 октябри соли 2020 таъин гардидааст ва бо мақсади дар сатҳи баланди ташкилию сиёсӣ баргузор намудани ин маъракаи муҳими сиёсӣ дар ҷаласаи комиссия лоиҳаи нақшаи тақвимии чорабиниҳои асосӣ оид ба тайёрӣ ва гузарондани интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва масъалаи таъсиси ҳавзаҳои интихоботӣ мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. дар нақшаи мазкур муҳлатҳои ташкили ҳавза ва участкаҳои интихоботӣ, таъсиси комиссияҳои онҳо, пешгирӣ ва ба қайдгирии номзадҳо ба мансаби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар масъалаҳои ташкилӣ вобаста ба марҳилаҳои ҷараёни интихобот пешбинӣ шуданд. чорабиниҳои дар нақшаи тақвимӣ дарҷёфта хусусияти ташкилӣ ва иттилоотӣ дошта, дар муҳлатҳои муқарраркардаи қонунгузорӣ амалӣ намудани онҳо барои дар сатҳи баланди ташкилию сиёсӣ, озод ва шаффофу демократӣ баргузор шудани интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мусоидат мекунанд. пас аз муҳокима нақшаи тақвимии чорабиниҳои асосӣ оид ба тайёрӣ ва гузарондани интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо қарори дахлдори комиссия тасдиқ карда шуд. ҳамчунин мутобиқи моддаҳои 8 ва 12 қонуни конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо қарори комиссия дар ҳудуди ҷумҳурӣ 68 ҳавзаи интихоботӣ оид ба интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо нишон додани ҳудуд ва шумораи пешакии интихобкунандагон таъсис дода шуда, ҳамаи онҳо номгузорӣ ва рақамгузорӣ карда шуданд. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тадбирҳои тақвият бахшидани сатҳи ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ва зиёд намудани маоши амалкунандаи вазифавии хизматчиёни давлатӣ, кормандони ташкилоту муассисаҳои буҷетӣ, андозаи нафақа ва стипендия ба тавсиф расидааст. ин тадбир имкон медиҳад ки вазъи иҷтимоии сокинони мамлакат беҳтар гардад. мавзӯъро Манучери Сулаймон идома медиҳад. бо мақсади боз ҳам баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардум, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми худ ба Маҷлиси олӣ моҳи декабри соли 2019 пешниҳод намуданд ки маоши кормандони сохторҳои буҷетӣ, нафақа ва стипендияи донишҷӯёни муассисаҳои олӣ ва миёнаи касбӣ аз моҳи сентябри соли 2020 зиёд карда шавад. ин пешниҳоди дурандешонаи сарвари давлат акнун мавриди амал қарор мегирад ва имкон медиҳад ки вазъи иҷтимоии шаҳрвандони мамлакат аз ҷумла қариб 30 000 нафақагир беҳтар шавад. ташаббуси бисёр ҳам беназири президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад ки бо
барои баланд бардоштани маоши кормандони соҳаи маориф, илм, санъат, варзиш, фарҳанг ва дигар ташкилоту муассисаҳое ки аз ҳисоби бюҷетҳои давлатӣ маблағгузоришаванда мебошанд, аз санаи 1 сентябри соли 2020 15% зиёд гардид ва ҳамзамон дар фармони мазкур омадааст ки нафақагирандагон ва маъюбоне ки то синни 18 сола мебошанд ва инчунин маъюбоне ки ба эҳтиёҷ ба нигоҳубин доранд ва дар ягон ҷо кор намекунанд, маош нафақаи онҳо низ зиёд карда шуд ва дастгирии қишри осебпазири ҷомеа айни ҳол дар ҳама вақт барои маркази таваҷҷӯҳи роҳбарияти давлату ҳукумат қарор дошт ва сол то сол ин дастгириҳо ва ин ғамхориҳо дар ҳаққи онҳо ҳамчун аён ба назар мерасад. дар лаҳзаҳое ки кишварҳои ҷаҳон ба буҳрони иқтисодӣ рӯбарӯ гардиданд, тадбири навбатии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон айни муддаост. боиси сарфарозӣ мебошад ки новобаста аз буҳрони молиявӣ, иқтисодӣ ва метавон гуфт равоние ки дар арсаи ҷаҳонӣ фарогир шудааст, ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун давлати соҳибистиқлолу демократӣ тавониста истодааст ки аз тамоми мушкилотҳои ҷойдошта дастболо ва пирӯз гардад. иқдоми навбатии роҳбарияти давлат бори дигар шаҳрвандони касбу кори гуногунро ба он водор месозад ки нисбат ба кори худ содиқ бошанду барои пешрафти мамлакат пайваста саҳми худро гузоранд. миннатдории худамро ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки яъне ки меҳнатҳои шабонарӯзии моро ба инобат гирифта онҳо тавонистанд ки то 15% музди маоши мо кормандони соҳаи маорифро баланд бардорад ва аз чунин дастгириҳо мо рӯҳ илҳоми нав гирифта боз кӯшиш ба харҷ медиҳем ки дар баланд бардоштани сату сифати шогирдони хеш ва ба воя расонидани онҳо барои ободу зебогардондани ватани азизи худ саҳми арзанда гузорем. ин бори аввал нест ки бо истифода аз имконоти мавҷуда ин ҳама дар заминаи рушди иқтисоди миллӣ маоши кормандони соҳаи буҷетӣ баланд бардошта мешавад. дар солҳои истиқлоли давлатӣ чандин маротиба фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи баланд бардоштани маоши кормандони соҳаи буҷетӣ, нафақа ва стипендияи донишҷӯёни муассисаҳои олӣ ва миёнаи касбӣ ба тасвиб расидааст. Манучери Сулаймон, Аҳлиддини Карим, Ахбор. сокинони ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи Қубодиён корҳои созандагиро вусъат бахшида ҷиҳати бо дастовардҳои баланди бунёдкории истиқбол намудани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ талош менамоянд. гузориши хабарнигорони мо аз рафти корҳои бунёду навсозии роҳҳои сатҳи маҳаллӣ дар ноҳияи Қубодиён. дар ноҳияи Қубодиёни вилояти Хатлон корҳои ободонӣ ва сохтмониву бунёдкорӣ бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон вусъати тоза гирифта, масъулин, соҳибкорону сокинон ва бинокорон бо истифодаи шароитҳои мавҷуда талош менамоянд ки баҳри истиқболи сазовору шоистаи ин ҷашни барои ҳар як сокини мамлакат пурарзишро бо дастовардҳои назаррас истиқбол намоянд. дар ҳамин доира бо ҷонибдорӣ аз сиёсати бунёдкоронаи ҳукумати мамлакат, сокинон ва соҳибкорони маҳаллии деҳаи бошқалаи ҷамоати деҳоти Утақара Назарави ноҳия тасмим гирифтанд ки бо саҳмгузории якҷоя роҳи мошингарди деҳаи худро ки солиёни зиёд таъмирталаб буд аз навсозӣ намоянд. сокинони ҳамин маҳалла деҳаи бошқала мо ҳаракат кардем ҳамҷара асфальт кинем. пеш вақт байрун буд, рафта омадан хеле душвор буд. бо нақша дорем ки дар ободии ҳамин деҳа бо саҳми худро гузорем. қобили зикр аст ки баробари саҳмгузории дастаҷамона дар харидории масолеҳи сохтмонӣ ҳамзамон сокинон дар корҳои тахту ҳамворкунӣ ва дигар амалҳои бунёдӣ кӯмак мерасонанд. тибқи нақшаи корҳои ободониву бунёдкории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Қубодиён баҳри саҳмгузории муштарак дар таъмиру азнавсозии роҳу пулҳои мошингузар ҷиҳати анҷом додани босифати корҳои муҳандисиву сохтмонӣ, мутахассисони муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои мошингарди ноҳия низ тавассути техникаҳои соҳа саҳми худро мегузоранд. як гурӯҳ бачаҳои деҳаи бошқала, соҳибкорон якҷоя имрӯз барои асфальт пӯш кардани раҳ кора сар кардан. имрӯз иқдом гирифтанд ки 6 километри раҳи деҳаи бошқалаву Советободро
6 километрша асфальт пуш кардани ҳастанд. ба иттилои масъулин, сокинон ва соҳибкорони маҳаллии ноҳияи қубодиён дар дигар деҳу рӯстоҳо ва ҷамоатҳои шаҳраку деҳот дар доираи эълон гардидани солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бо амалӣ намудани чунин иқдомҳои бунёдкориву ободонӣ дар таъмиру азнавсозии роҳу пулҳо, бунёди марказҳои савдову хизматрасонӣ ва дигар инфраструктури маҳал ҳиссагузорӣ мекунанд. аз рӯи ҷадвали раванди корҳои бунёдкорӣ имрӯзҳо дар якчанд иншооти ҷашнии ноҳияи қубодиён корҳои сохтмонӣ бо маром идома дошта, марҳила ба марҳила мавриди истифода қарор дода мешаванд. ба андешаи сокинон чунин амалҳои созандагӣ агар аз як тараф таҷассуми татбиқи амалии сиёсати пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор равад, аз ҷониби дигар ифодаи ободии рӯзафзуни кишварамон ва саҳм гузоштан дар роҳи беҳбуд бахшидан ба рӯзгори шоистаи аҳолии мамлакат мебошад. таварали соҳибназар, Парвези Сафар аз ноҳияи Қубодиён барои барномаи ахбор. дар ноҳияи Лахш бо мақсади таъмини бозори истеъмолӣ бо картошка сол то сол майдони кишти ин зироати серталаб афзун мегардад. ҳамчунин хоҷагидорон дар кишти картошка аз таҷрибаи пешқадам ва тухмиҳои хушсифат истифода менамоянд. гузориши Дигули Маҳмуд аз ноҳияи Лахш. ноҳияи Лахш чун макони картошкапарварӣ ба шумор рафта, солҳо боз хоҷагиҳо бо кӯмаки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати кишоварзӣ ва олимони соҳа дар ҷодаи афзоиши майдони кишт ва истеҳсоли нони дуюм ба пешравиҳои азиме ноил гардида истоданд. ин аст ки соли ҷорӣ деҳқонон аз ҳар як порча замини мавҷуда оқилонаву самаранок истифода намуда майдони кишти картошкаро нисбат ба соли гузашта 992 гектар зиёд карданд. соли ҷорӣ дар ноҳияи Лахш дар ҳама шаклҳои хоҷагидорӣ дар майдони 5711 гектар кишти картошка гузаронда шудааст ки аз ин 3556 гектараш ба хоҷагиҳои деҳқонӣ рост меояд. дар ноҳия нашрнамои картошка дар ҳолати хуб қарор дорад. дар ноҳияи Лахш чун мактаби таҷрибаи пешқадам бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати кишоварзӣ ва академияи илмҳои кишоварзӣ давоми 10 соли охир 3 маротиба семинари ҷумҳуравӣ ва 6 маротиба машварати минтақавӣ доир ба рушди картошкакорӣ баргузор гардида олимону деҳқонони соҳибтаҷриба аз роҳҳои усулҳои пешрафти соҳаи тухмипарварӣ ба кишоварзон кӯмак мерасонанд. дар ноҳияи дурдасти кишварамон солҳо боз пойгоҳи таҷрибавии ҷиргатоли институти боғпарвариву сабзавоткории академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон фаъолият дошта нақши олимони соҳа дар парвариш ва рӯёндани навъҳои нави тухмиҳои хушсифати картошка дар шароити минтақаи Баланкӯ назаррас мебошад. 7 намуд ай Беларуся овардем, я 18 намуд картошка аст. Инҳоро афзоиш метиҳем. Ино як хелиш тез пазак, як хелиш дер пазак ай ҳамнора ҳосилнокша бо дигарша нигоҳ карда кадумиш мутобиқай иқлиму мода ҳамро чи афзоиш метиҳем. истифодаи оқилонаи замин, тухмиҳои хушсифат, ба ҷо овардани қоидаҳои агротехникӣ, парвариши навъҳои нави тухмӣ дар шароити мавзеъҳои баландкӯҳро деҳқонон боиси афзоиши майдони кишту истеҳсоли картошкаи хушсифат ва баландбардоштани ҳосилнокии замин манидод мекунанд. дар майдони 387 гектар замин кишти картошка гузарондем. тухмиҳои босифат ворид карда истодем. дар оянда бо ҳосилнокиро зиёд ва майдони кишт ҳам зиёд карда мақсад дорем. имрӯзон нашъунамои қитъаҳои картошказори ҳамаи хоҷагиҳои картошкапарварии ноҳияи Лахш хеле ҳам хуб буда фаъолияти бо низоми шабакаҳои обёрӣ ба таъмини майдони картошка бо оби полезӣ ва афзоиши ҳосилнокии заминҳо мусоидат намуда истоданд. аҳли заҳмати хоҷагиҳои кишоварзии ноҳияи Лахш баҳриён ҷидду ҷаҳд доранд ки соли ҷорӣ аз майдони 5691 гектар картошказор ҳосили фаровони маҳсулот истеҳсол намуда дар таъмини бозорҳои кишварамон бо картошкаи хушсифати истеҳсоли худӣ саҳми арзандаи худро гузоранд. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода барои барномаи ахбор аз ноҳияи Лахш.
даври аввали озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман ки ҳадаф аз он дарёфти истеъдодҳои нави соҳаи санъат ва тарғиби фарҳанги миллӣ инчунин ҷалби ҷавонон ба шинохти фарҳанги мусиқии миллӣ мебошад, дар ноҳияи шаҳри нав доир гардид. гузориши ҳамкорони мо. даври аввали озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман дар ноҳияи шаҳри нав ҷамъбаст гардид. аз 25 нафар довталаби даври аввали озмун 18 нафар дар се номинатсия: номинатсияи композиторӣ, оҳангсозӣ, номинатсияи сарояндагӣ ва номинатсияи навозандагӣ ба даври дуюм роҳхат гирифтанд. озмуни мазкур дар ноҳияи шаҳри нав бо риояи талаботҳои муқаррар гардида баргузор гардид, ки дар он ҷавонон ҳунару маҳорати худро пешниҳоди ҳакамон гардониданд. баргузории ин гуна озмунҳоро ҷавонон аз дастгириҳои ҳамешагӣ роҳбарияти олии давлату ҳукумат арзёбӣ мекунанд. дар озмуни тоҷикистон ватани азизи ман дар номинатсияи сарояндагӣ дар жанри халқӣ иштирок кардам. ин озмун хеле ба ман писанд аст, барои он ки мо истеъдоди мо ҷавононро рӯ мекунад. ман аз ин миннатдор ҳастам ки ҷаноби олии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои мо ҷавонон ҳамин хел озмунҳоро ташкил кардаанд. озмуни тоҷикистон ватани азизи ман соли дуюм аст ки бо мақсади истиқболи сазовори 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон баргузор мегардад, ки имконияти фароғро барои дарёфти истеъдодҳои нави соҳаи санъату ҳунар фароҳам оварда рушди минбаъдаи соҳаро таъмин менамояд. бо жанри мақом яъне анъанавӣ дар ин ҷо баромад кардам. айни ҳол дар ноҳияи шаҳри нав баргузор гардид ин озмуни ҷумҳуриявӣ. мо хонандагон, мо ҷавонон бисёр хушнуд шод гаштем ва мо тавонистем ки дар ин ҷо истеъдоди худро, санъати худро ба мардум нишон додем ва умедворем ки ба даври минбаъдаи ин озмун роҳ меёбем. ба ғолибони даври аввали озмун сипосномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри нав тақдим гардид. ҳадаф аз баргузории озмун дарёфти истеъдодҳои нави соҳаи санъат, рушди минбаъдаи малакаву маҳорати касбии онҳо, баланд бардоштани мақому маҳорати касбӣ, тақвият бахшидан ба касбияти баланди ҳунари иҷрокунандагӣ, эҷоди асарҳои нави мусиқӣ, дарёфти беҳтарин намунаҳои оҳанг ва сурудҳо мебошад. дар даври аввали озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман ки дар ноҳияи зафарободи вилояти Суғ доир гардид, чандин нафар соҳибистеъдодҳои наврасу ҷавон иштирок намуданд. иштирокчиёни соҳибистеъдод ба даври дуюм роҳ ёфтанд. гузориши хабарнигорони мо. با آرا دادن تالار نمایش قصر نوبنیاد فرهنگ ناحیه ظفرآباد با مسئول دستان زردوزان، کوزهگران، بافندگان و اطلس و ادرس باخوان محلی دور اول آزمون جمهوری تاجیکستان وطن عزیز من با شکوه متمتن آغاز گردید. زیاد از 50 نفر داوطلبان از 8 تا 40 ساله طبق طلبات نظامنامه آزمون جمهوری از روی نومیناسیون سرایندگی، نوازندگی و آهنگسازی جهت غالب آمدن در دور جمهوری جهد و تلاش ورزیدند. نخست سرایندگان سرودهای استردی، معاصر، بچگانه، خلقی و شش مقام را پیشکش اعضای حکمان گردانده و تحسین آفرین‌ها سزاوار گردیدند. زیرا آمادگی هر یک اشتراکی دور اول آزمون جمهوری تاجیکستان وطن عزیز من از دیگری با استفاده سازهای مختلف و لحن بچگانه مرغوله‌دار فرق کلی داشت. در نومیناسیون نوازندگی و آهنگسازی گروه کلان داوطلبان از مؤسسه‌های دولتی آموزش موسیقی ناحیه، مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی و کالج و گیمنازی‌ها با استفاده از اسباب‌های خلقی تار، دوتار، سه‌تار، رباب، رژک، اکاردیون و پیانینو و دیگر اسباب‌های موسیقی چندی از موسیقی‌های ملی، عنعنوی، نوازش نواهای خلق‌های دوست و برادر، کمپوزیسی‌های برون‌مرزی و جهانی را پیشکش اعضای حکمان گرداندند. ذکر موارد است که با مقصد دریافت استعدادهای بهترین، چهره‌های نوی صنعت، بزرگداشت فرهنگ پرقناوت ملی، تربیت معنوی جامعه شهروندی و به استقبال جشن فرخنده مکرم ملت 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان با دستگیری بی‌واسطه و کمک غمخوارانه اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان سال دوم است که آزمون جمهوری تاجیکستان وطن عزیز من دایر می‌گردد. دور اول آزمون جمهوری تاجیکستان وطن عزیز من که در ناحیه ظفرآباد دایر گردید در حقیقت به دریافت چهره‌های نو حافظان و سرایندگان و نوازندگان و آهنگسازان نورس و جوان مساعدت عملی نمود. جهد و تلاش‌های شرکت کنندگان آزمون را اعضای حکمان سنجیده و بهاگذاری و غالبان را به دور دوم آزمون که ماه‌های سپتامبر اکتبر در مرکز ولایت سوق دایر می‌گردد معین کردند. غالبان دور اول آزمون جمهوری تاجیکستان وطن عزیز من با دیپلم‌ها، افتخارنامه‌ها و تحفه‌های ارزشمند مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه ظفرآباد سرفراز گردانده شدند. مزبوط بابازاده از ناحیه ظفرآباد برای برنامه اخبار.
бинандаҳои гиромӣ, ин буд нашри навбатии барномаи иттилоотии ахбор. саломат бошед.